тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайр бошад. Настенька мехоҳад бо шумоён суҳбат кунад каме. Давай, Настюш. Всем доброе утро. Я хочу показать, какую кормушку я сделала. Я вот все детали, то есть все делала. Сначала вот этот вырезала из картонки. Потом вот эти все детали я вырезала. И вот это вот, а потом уже собирала. Сначала вот на это приклеила вот эти вот, потом вот эти вот я приклеила. И сверху крышу скотчем приклеила, потому что клеем она не приклеилась. Тут вот дырочки сделала, веревочку привязала, и вот тут вот еще надпись будет «Птичье кафе». Птичье кафе, ага, молодец. И тут вот узор вот. Ана тамошобинон, Настенька ана Михел барои паррандаҳо лона сохтааст. Хона чӣ гӯем? Хона. Кормушка птичья. Ҳозир инро ба детсадии Ҳасан Ҳусейн мебарад. Я желаю всем здоровья и хорошего дня. Тамошобинони азиз, ҳама бачаҳо ба мактаб ба детсад рафтанд. Бо Малика якҷоя мондем. Барои Малика завтрак тайёр кардам, субҳона, каша. Ана ҳамин намуд кашаро Малика бисёр дӯст медорад. Рисовая каша, тыква, абрикос. Ҳасан Ҳусейнро ҳаман бо ана ҳамин каша калон кардагӣ ҳастам. Пештар гуфтагӣ будам ки Ҳасан Ҳусейн бо вазни майда таваллуд шудагӣ ҳастанд. Агар модароне бошанд ки ана михел кӯдакошон ниданошини аз срокашон пештар таваллуд шудагӣ, ман метавонам бо якчанд советҳо, маслиҳатҳо, агар лозим бошад, метавонам диҳам чӣ хел кӯдаки ниданошаниро, яъне бо вазни майда таваллуд шудагиро калон кардан, чӣ хел нигоҳубин кардан лозим аст. Витамин Д медодам, аквадетрим медодам ва то 1,5 солагӣ то 3 солагиашон даже. Ва ҳар рӯз прогулка мебуромадан, 3 соатӣ 4 соатӣ бо коляска прогулка мекардем. Барои кӯдаки ниданошини прогулка бениҳоят зарур аст. Кушай, давай, худ тез Милка. Давай. Ва Ҳасан Ҳусейн 1,5 килогӣ таваллуд шудагӣ ҳастанд. Ва то 1 солагиашон ҳамин ҳамсолонашонро уже баробари ҳамсолонашон шуданд. Бисёр майда буданд. Бо анамин детский смесь аввал 3 моҳи аввал смеси нутрилон медодам, нан медодам ва баъдтар малютка додам. Малютка беҳад смеси хуб аст, бо рисовый мука таркибаш аз орди биринҷӣ. Кӯдак шикамрав намешавад бо малютка. Барои ҳамин малютка медодам. Малютка производстви Россия, Подмосковье, шаҳри Истра, ба фикрам хато накунам агар. Производстваш Истра бениҳоят арзон бошад, ҳам бениҳоят сифаташ хуб аст. Барои ҳамин каме ба модароне ки кӯдаки майда доранд лайфхак. Ана ҳамин хел тамошобинони азиз, ҳозир бошад соат 10. Ягон намуд авқот мепазам, пюре мепазам. Барои обед борщ дорем, барои ужин бошад пюре мепазам бо котлет. Мехоҳам ки котлетҳои жарени неву дар духовка тайёр кунам. Мехайр мебинем. Ва ягон намуд кекс мекунам. Худам бошад дарди гулӯ шудагӣ ҳозир. Ана ҳамин ингалиптро истифода бурда истодам. Ана ҳамин хел. Ана ин бошад витамини Ҳусейн. Дандони болои Ҳусейн 3 сол пеш шикастагӣ буд дар детсад. Ҳеҷ не ки дандонаш барояд. Стоматолог бурдагӣ будам, гуфтанд ки ҳеҷ гап не, дертар дандон мебурод, лекин бояд мо бисёртар витамин диҳем. Ана аз ҳамин гирифтам. Боз ба Тоҷикистон витамини АБВГД заказ кардам. Тамошобинон, акнун бошад пирог мепазем. Барои мо 2 дона тухм, 1 дона себ лозим аст. Каме смородина гирифтам, ин замороженный аст. 1 стакан манни крупа, равғани растанӣ, кефир ва шакар. Боз сода ё ки разрыхлитель бо ванилин медозем, каме намак медозем. Ана ҳаминро ҳамашро омехта мекунем ва ба духовка мемонем. 40 дақиқа 45 дақиқа мепазад. Ин пирог монанди шарлотка гӯем ҳам мешавад, фақат себаш камтар. Ана ҳамин намуди 1 гада смородинаро медозем.
хайр барои ба кӯдакон шавқовар шудан ана ҳамин тарз мепазам. Мумкин ки бе ҳамин мева ҳам мешавад, лекин ба фикрам хушрӯйтар мешавад. кефирро медозем. баъд барои гасит кардан сода ёки разрыхлитель. як чайна ложка тақрибан медозем. шакар. хайр ҳамин тарз тамошобинон ҳамашро медозем. равған ва баъдан манной крупа медозем. Нет. У тебя весной будет день рождения. Просто хороший день сейчас. Правильно? Что, Лиза день рождения? Да, скоро будет у Лизы. Ана ҳамин тарз бо миксер мезанем. ана дӯстон бо миксер задам. Акнун бошад як дона мандаринро мегирем. ана мандаринро аз 4 кат седрашро каме метарошем. инам дӯи хуш мекунад, ҳам болаззат мекунад. кам тараф. ана ҳамин. ана дӯстони азиз, ва дар ҳамин ҷо мехостам ба як комментария ҷавоб диҳам. пурсидед ки дубоникҳо дар авлоди мо ҳаст, барои чӣ ман дубоник дорам? барои он ки аз тарафи модариам ҳамаашон дубоник доранд, яъне модарам ҳам дубоник таваллуд кардагиянд. фақат аз они модарам писар ва духтар, модаркалони модарам низ дугоник таваллуд кардагиянд. хулоса дар авлоди мо дугоник дар ҳамаи хешотабори мо ҳаст. ягона аз тарафи модарам писар ва духтар, дугоникҳои ман бошад ду писар ҳастанд. яъне ман хоҳар дорам, Фотима ном дорад, лекин ҳусейнҷон додаракам дар вақти таваллуд шуданаш хайр вафот кардааст. 36 сол аз ин пеш. медицина он қадар тараққӣ кардагӣ набуд. барои ҳамин вақте ки модарам дугоник доштанд, дугоникдор буданд, духтуро намедонистанд ки дугоник аст. барои ҳамин хайр агар медонистанд, агар ҳамон вақте ӯзӣ мебуд, нигоҳ мекарданд, эҳтиёт мекарданд. хайр ҳамин хел дӯстони азиз. ҳоло бошад Фотима хоҳарам 37 сола мешавад. ана ҳамин хел. хулоса дар авлоди мо дугоник ҳама дорем. ва ба ҳамаи онҳое ки пазмони фарзанд ҳастанд, фарзанддор нестанд, навистанд дар комментария ки дар ҳаққи мо дуо кунед, мо ҳам фарзанддор шавем. ҳамаи шумоёро низ худованд ба ҳаматон фарзанд ато гардонад, ягон касро ноумед накунад дар ин дунё. ҳамин хел дӯстони азиз. анакнун хамирро медозем. боз як саволи дига додед дӯстони азиз ки чӣ хел ман фарзандонамро тарбия мекунам. медонед дар масъалаи мактаб чӣ хел ҳамин нофаҳмиҳо мешавад дар мактаб. бале мо ҳам ин хел проблема дорем. хайр инро ман проблема ҳисоб намекунам. проблема барои ман ин фарзандам бемор шавад. ана ин проблема аст. ин камбудиҳои дунё, ин ҳамаш гузаранда. ман инро проблема ҳисоб намекунам. масалан фарзанди ман баҳои ду гирифт ё ягон дафтарашро наовард, дафтари масалан дарси математика, дафтари математикаро наовард ва шудагӣ буд ҳамин ҳолатҳо ки маро муаллимашон
ба мактаб таклиф карданд. рафтам ки ҳамин хел гуфтанд ки дафтарро наовардааст. ду мондам ҳамин хел. Ман гуфтам барои ман аз ҳама асосаш фарзандам сиҳат саломат мактаб рафт омад, то што ду гирифт дафтар наовард, ин ҳамаш ҳалшаванда. чӣ хеле ки гуфтам, ман ин чизҳоро проблема ҳисоб намекунам. албатта агар фарзанди ман нисбати муаллим ноҳурматӣ кунад, нисбати ҳамсинфонаш ҳамсабақонаш ягон ноҳурматӣ кунад, албатта ман барои ин чора мебинам, бо фарзандам суҳбат мекунам ки ягон одамро хафа кардан мумкин нест, алекин барои дафтар наовардан ё ки ягон мавзӯъро нафаҳмиданаш ду монанд, ман бо ин хайр бо муаллимаш гап мезанам, мегӯям ки фаҳмонад, худам дар хона мефаҳмонам, то тонистанама мефаҳмонам. агар худам ки нафаҳмидам, натавонистам, модарам муаллимаи математика модарам мефаҳмонанд. як хоҳарам психолог педагог аст, дар детсад кор мекунад. дуюм хоҳарам муаллимаи синфи ибтидоӣ. хайр хулоса ҳамаи хоҳару додароро ба гӯш мебардорам ва ҳама каса кӯмак мекунем. ана ин хел нашудааст ки дарсро тайёр накунад кӯдак, ман ҷанг кунам ё ки баҳои ду гирад ҷанг кунам. ман мегӯям ки ду гирифтӣ, пагоҳ 3, 4, 5 ҳам мегирӣ, ҳеҷ гап нест. барои ҳамин барои ман ин проблема нест. ва ҳеҷ вақт ман фарзандамро барои баҳои ду, барои ҳамин мавзӯъро нафаҳмида ду гирифтанаш ҳеҷ вақт ҷанг намекунам, гап намезанам. ва боз ба фарзандонам мегӯям ки ягон гап шуд дар мактаб, ҳамашро ба ман пинҳон накун, аз ман ҳамашро гӯй, мо выход из положения меёбем, чтобы чӣ хел гӯям, аз ҳамин проблема насозем, ягон выход меёбем. барои ҳамин ҳама чизу ҳама гапро мегӯянд, ба ман нақл мекунанд. хай кори ганда кардагӣ бошад, ман албатта мегӯям ин нодуруст аст. ҳамин хел дӯстон, як ҳафта пеш Маша як духтарчаи аз худаш майдаро хафа кардааст. албатта ман бо Маша суҳбат кардам, гуфтам ки ин кораш нодуруст, духтарча аз вай хурд аст, бояд, гуфтам, ты должна их защищать, они младше тебя, ты очень некрасиво поступила, завтра пойдешь извинишься. пагоҳ мери, гуфтам, бахшиш мепурсӣ аз духтарча. ман худам аз модари духтарча бахшиш пурсидам, гуфтам ки хайр мебахшӣ, хайр конфликт намекунем, намехоҳам ки конфликт бошад. ана ҳамин хел дӯстон. ана бинед, ана ин тарз шуд. ба фикрам беҳад симпатичный шуд. ҳозир духовка мемонем, мепазем. زندگی هستیست یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه، یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. زندگی بیداری شبهای تار است، یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. زندگی اندیشه امروز و فردا، یا که فکری زندمانی یا نمانی. من ندانم زندگی چیست، این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست، این سوالی که همیشه بی جواب است. زندگی به عشق تا پیری رسیدن، یا که عاشق بودن و پیری ندیدن.
хоҳарону модарони азиз, ана пюре ва котлети мо ҳам тайёр шуд. Чой гармро дам кардам, пирог пухт. ҳозир ним соат пас бачаҳо мебиёянд. шумо низ бо ҳамин рецепт тайёр кунед. цедраи мандарин бениҳоят маззаи хуш дод ва бӯи хуш дод. влоги мо ҳам дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед. ساعتی درد و دم غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی درد و دم غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلای که عظیم است و علیم، هر بلای که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد.